салом алейкум мардум, чӣ хеле созе хубет инҷои? Нигоҳ кунем бародарои азиз. Иҷода кафе Исмоил. Диде? Ина парнаи мяса, ҳалол, таригма хирайда иҷа бу. Ҳиҷомаи Исмоил ҳам да ҳами ҷай. Ина иҷода плов хаус. Диден? Уну иҷода плов центр. Диден? Чойхона ҳалол плов центр. Ҳама ини мин ай тоҷикои худмона. Алҳамдулиллоҳ ки миллати мо мардуми Тоҷикистони азизи мо бародарои мо дар ин инҷа сарҷам шуда кор мекунем. Нигоҳ кунем мардум. Бахилӣ, феъли сиёҳдурунӣ, ғайбат, кунковакитона партоед. Набарот дастгири якдигар бошед. Ризқ аз ҷониби Аллоҳ ай. Фаромӯш накунем. Баъзеотон мегӯянд ки ҳамин фалони хе, фалони хе. Не, фаромӯш накунем. Ризқ Аллоҳ метиҳад. Ин бандаш ҳама сабаб ай. И рекламаву, и кору бору, ино ҳама сабаб ай. Муҳим бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта кор кардан дар кор, дӯстӣ кардан дар кор, бародарӣ кардан дар кор. Нигоҳ кунед, ина дида сумки дар сафка иҷа мошин иҷа биё. Кадом бародарое ки дар шаҳрҳои Санкт-Петербург сохтмонода кор мекунед, ош дар корайтона, хурутов дар корайтона, шурбо дар корайтона, шашлик дар корай, линги мир, вем оштупарам дорем. Бо иншаалло ина паго дига гандукча меша, гандукчарам дорем. Ами кадоме ай ҳамино дастафка дар кор бошатона, ҳой гӯен, занг занен на мошин дастафка, любое время иншаалло ки дар хизмате. Нигоҳ кун. Кафе Исмоил, иҷа плов хаус, уҷа плов центр. Ҳар семон бар бабарем, ҳар семон бародарои тоҷики хидмонем. Дар иҷа бо ҷои гӯштам дорем. Гӯшти ҳалоли дасткаши тоза, гӯшти гов, гӯшти гӯспанд. Ана мақсад донагӣ, мағзу чағз чизе ки дар корайтона метонед занг занен дар сафка мегирем мебарем дар хонаҳотон метин. Ҳиҷома дар корайтона занг занен кадомоитон ки омада наметонен ҳиҷома занг занен ин инҷа номерои телефону места кунем ин номерои телефони хидмат. Занг занен сумкачама мегирам мерам худам ҳиҷоматона мегирам. Гуфтиҳу гапо мегардам мебиём агар ки омада натонен. Не ки агар ки омада тонен иҷа бо фитабочкарам дорем. Массаж се намуд, ҳам вакуумни массаж, ҳам ручной, ҳам аппаратни массаж. Хонатонам киравем ҳамун хе массаж, ҳама қоидави фақат дар оҷам ҳамун бочкара нашава пуштора кара гирифта буд. Барои ҳамин дастгири якдигар бошем. Бахилира пештар биё мошин зара. Пер биё чира. Бахилира дар паси якдигар корча задана. Кибра, сами муҳим кибра ай дилтон дур кунем. Эй, ҳамин тоҷики пешрафт, як бародари тоҷики пешрафт, инам овруи кияй, овруи мову шумо, овруи мардуми тоҷики хидмона. Як куду мебинам мегӯяд тоҷико дар ҳамин ҷа кор кара тониста ё не оҷи. Дар камера мебинӣ бача кайкилора ҷазир карӣ. Хулоса дар рақамҳои дар рӯи экран буда занг занен дастафка, хӯрокот, тамоми ҷои фитерқатӣ. Ба як чиз дига пештарак биё. Кадоме ки дар ҳамин райони Василастровский дастафка заказ мекунад, дастафкаш дар ҳамин территорияи мо, ҳамин районе ки моем Приморский, Василастровский, ҳамин территорияда дастафкаш беплай. Дигар районода боша ай 1000 сум зиёд агар заказ кунем дастафкаш беплай. Не ки агар ки дигар районода заказ кунем иншаалло уҷора ба нархи ҳамин арзони дастрас. Ина мошинчара дидаед? Ина мошинчара дидаед? Неми додар мегира мебара дар дастактон метиҳад. Фақат дастгирӣ кунем бародар. Тоҷики хидмона дастгирӣ кунем. Ягон сухан гуфтанӣ гавзан. Салом алейкум бародарои азиз, як бор дигар бародарое ки дар стройко чиқали якай Исмоил гуфтана пра нагуфтан дар стройко кор мекунем. Мисоли гап 30 кас, 40 кас, 50 кас ай шаурмахӯрӣ, ай чиёй намичизо монда шидагем. Оши тоҷикона, фурутови тоҷикона, шашлик, самбуса, бигем ҳамин ширини тор. Гуфт гапо то ҳатто ба мевагӣ, ба певагӣ, ба ҳамаи чизе дар ҳамин мекунем. Худтон омада наметонен занг гӯ Исмоил манда писта дар корай, манда чомақ, манда сев, манда нон, манда фатир чизе дар корай та гавзан мегирем мебарем. Фақат занг биза бародар. Ина плов хаус, плов центр, чӯкорхона Исмоил тоҷик, железнавоз 68.
کدومت که مرحبا. اومدنی باشد مترو پریموس метро رو نشان нишон ده табо اونمو مترو را دیدی نه اینجا مترو اوست دوست نشان ده خیر давай الان نگهبانتون پناهتون به خدا دوستای عزیز официант чихел дорад кафека официантش ولی ба он гап ина кия